Assalomu alaykum. Man Хаджибаева Зарина, директор компании Faberlic Online. чӣ хел ки мо медонем, кори мо ин кор бо одамҳо мебошад ва ёфтани одами нав ба клиент ва клиент ба структураи худ. Барои ёфтани одамҳои нав ва регистратсияи зиёд соҳиб шудан бояд ки мо YouTube канали худро дошта бошем. барои тартиб додани YouTube канали худ бояд ки шумо аввал почти Gmail дошта бошед. барои ин мегузаред ба Google ва дар ин ҷо дар тарафи дасти рост дар кунҷи болоӣ чунин кружок ҳаст. чӣ хел ки додасед, агар шумо почтаи худро дошта бошед, албатта дар ин ҷо мебарояд ва аз он шумо метавонед YouTube канали худро тартиб диҳед. лекин агар шумо ҳоло почта дошта набошед, аввал добавить аккаунт зер мекунед. ҳангоми пахш кардан мебарояд Google ва он касоне ки агар блокировка омодаги бошад, албатта графически ключи худро ворид мекунанд. камтар интизор мешавем. Создать аккаунт для себя, для управления бизнесом. метавонед для управления бизнесом ба ин ҷо аввал номи худро ворид мекунед, баъд насиби худро Хаджибаева. мана дар ин ҷо тугмачи дале аст, пахш мекунед. нигоҳ мекунед дар ин ҷо мебахшед рӯз, моҳ ва соли таваллуди худро ворид мекунед. пол женский ва поли худро ворид мекунед. тугмачи дайлеро пахш мекунед. ҳангоми пахш кардан, чӣ хел ки дар ин ҷо дидосед, худаш вариант барои шумоҳо худи Google Gmail почта шумо вариант бароварда медиҳад. кадомеш ки аз ин ҷо варианти баровардааш ба шумо маъқул бошад, вибр мекунед. набошад, худатон бояд ки созед дар ин ҷо варианти худро. ман аз ин ҷо создать собственный адрес намекунам. он чӣ ки худи Gmail ба ман баровард, якташро вибр мекунам. Зарина Хаджибаева болонда Хаджибаева@gmail.com дуюмашро вибр мекунам. баъд нуқтачи дар поён дайлеро пахш мекунем. дар ин ҷо парол, албатта пароли бояд ки шумоҳо беҳтаринро вибр кунед. беҳтаринро вибр кунед ки онро показать парол. дар ин ҷо пахш мекунем, чтобы не было видно. баъд пароли худро ворид мекунед ва нуқтачи тугмачи дайлеро пахш мекунед. агар шумо мехоҳед ки привязка бо телефонтон шавад, шумо дар ин ҷо телефони худро ворид мекунед. агар набошад, пропустит дале, тугмачи далеро боз пахш мекунед. чӣ ки набошад, ворид кунед, гуфта истодам. баъд ворид мекунем. ворид кардем. тугмачи далеро пахш мекунем. чӣ хел ки дӯстед, дар ин ҷо баромад. манин анакнун мо соҳиби почта шудем. почта мо чунин адрес дорад: haджибаева@gmail.com ва он бо телефони мо ҳамроҳ, яъне пайваст карда шуд. баъд вақте ки ҳамаш маъқул мешавад, тугмачи далеро пахш мекунед.
дар ин ҷо албатта бояд ки шумо камтар условия использования Google Play, политика конфиденциальности даромада камтар бошад ҳам хонед, чунки вақте ки шумо ба YouTube канали худ видеороликҳо загрузка мекунедон ва ё пешравии кортон ба масалан бо YouTube канал ҳамкорӣ мекунедон, албатта бояд ки донед чӣ мумкин аст, чӣ мумкин нест. Агар шумо масалан ягон онче ки ба условия конфиденциальности ё ин ки политика вот это YouTube канал ба агар нотуғри нодуруст агар роликҳоро агар загрузка кунед ба канали худ, YouTube канал шуморо метавонад заблокировать кунад. Бинобар ҳамин албатта онро бояд хонд. Вақте ки ҳамашро хонда дидед маъқул шуд, дар ин ҷо дар поён мана чӣ ки досед нуқтаи принимаю, тугмачи принимаюро пахш мекунед. камтар интизор мешавед. анакнун мебароед. ва баромада нигоҳ мекунед. Агар шумо чунин YouTube канал дошта бошед, агар аллакай программа приложениятон бошад, агар ба шумо скачка кардан лозим нест. Агар набошад, албатта медароед ба Google Play, яъне Play Market. ҳангоми даромадан дар ин ҷо шумо бояд ки YouTube запрос метед YouTube. Мана YouTube. Агар яъне шумо приложение YouTube дошта набошед, албатта манин YouTube-ро бояд ки шумо скачат кунед. Аз сабаби он ки ман дорам, дар ин ҷо просто ман обновитро зер мекунам. Он касоне ки надорад, дар ин ҷо скачат пайдо мешавад, бояд ки шумо онро скачат кунед. Баъд мегузаред ба YouTube канали худ, яъне мегузаред ба тугмачи YouTube-ро пахш мекунед ва чӣ кар ки дидосед, аллакай ман канали худро дорам, леки ба шумо вақте ки ба YouTube медароед, мани главне окно кушода мешавад, манин бо ҳама намуди роликҳо ва пахш мекунед дар тарафи кунҷи дасти рост дар боло, манин чунин намуд кружокча дорад. Дар ин ҷо мой канал. Вақте ки зер мекунед, аллакай агар шумо канали худро дошта набошед, агар манин ҷо масалан ман онлайн магазин Зарина нестагӣ, шумова ҳамто пустай строка местад, лекин шумо аллакай метавонед дар оянда, дар дарсҳои оянда оиди ин гуфтугузор мекунем, чӣ гуна YouTube канали худро дуруст оро диҳед. Хайр, то боздид. Албатта баъд аз тамошои ин ролик ба ин видео лайк мемонем ва ба ин канал подписатсия мекунем. Хайр, то боздид. То дарсҳои оянда.